Алейкум, бародаро, дар комментария 400 сма, 500 сма телефон гуфтадан. Амура бачаҳо мегем туна кадоми мақсад намедона ҷои мура. Номерои мо 97 89 18 18. Ҷои мо бозори Фаровон, дукони 121, ба телефонбозори кӯчаи Бовор. Бачаҳо, инаиш Samsung Galaxy A3, нархи 450 сум, ай 500 сма поён гуфта буданд. Инаиш Galaxy J10, нархи 350 сомон. Ина бачаҳо, телефон ҳастай, ҳамаи модели телефонҳо ҳастай. Ина Samsung Galaxy A6 дорум, нархиш 900 сомонае. Шумо телефон биёрем, болои сумтени хеле ҳам мешава. Бачаҳо, лайкҳоро бизанем, бачаҳо, натарсен, лайкҳоро бизанем. Чӣ модели телефони шумо дар кора, дар видеои мо шумо дамия. Бачаҳо, лайкҳоро бизанем, подписаться кунед. Шумо чӣ телефони маъқулае, дар комментария бинависен, ҳам телефонои гуфтагии шуморо видео мекунем, фурметон. Бачаҳо, ҳам канали мо дар ссылка и канали мо дар дунё ҳамаи видео ҳаст. Бачаҳо, дар паноҳи Худо бошед, лайкҳоро бизанем. Бачаҳо, номерои мо 907 89 18. Чо кайда, чӣ гуфтӣ? Боз якай ҳамин акаем. Бачаҳо, телефон гуфтанам ора камера кисам. Не, Samsung Galaxy A52, нархиш 2900 сомонай. Чекои Москваш ҳамаи ҳастай, Москва овардагай. Ина бачаҳои Фархур А12 гуфтан. Не, братан, А12 нархиш 1300 сум, бо арзон мешава. Шумо телефон биёрем, болои сумтани хеле ҳам мешава. Ина тамошо кунед, ҳамаи модели телефонҳо ҳастай. Шумо телефон биёрен, алиш болои сум, телефони кӯҳнатона биёрен, навтон метон. Бачаҳо, номеро як бор дига мегум: номеро 907 89 18 18. Подписаться, лайка фаромӯш накунед. Бачаҳо, дар паноҳи Худо бошед.